саволи навбатӣ: закоти фитр бояд ба кӣ дода шавад? бисёриҳо иштибоҳан баронанд, ки закоти фитрро метавон ба ҳамон тоифа одамоне дод, ки ҳар сол закот дода мешавад. мо чанд рӯз пеш дар бораи закоти солона ва барои кӣ пешбинӣ шудани он сухан гуфта будем. 8 тоифаи гуногунро дар сураи Тавба, сураи Нуҳ дар ояти 60 зикр кардем. Аммо бисёриҳо иштибоҳан бар ин боваранд, ки закоти фитр танҳо ба ана ҳамон тоифа пардохт карда мешавад, ки ин комилан нодуруст аст. Закоти фитр ба бенавоён, фуқаро ва ба бечорагон, масокин пардохта мешавад, ки василае барои рӯзгорашон надоранд, ғизое надоранд. аз ин рӯ ин айнан ҳамон тоифа нест. Агар муқоиса кунем, ин маҳдудтар аст аз тоифаи ҳарсолаи закот. дар сунани Абу Довуд дар ҷилди 2 китоби закот ҳадиси 1605 омадааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: пардохти закоти фитр барои ҳар мусалмон воҷиб аст, барои поксозии рӯзадор аз суханони беҳуда ва даштному фаҳшо ва то ин ки ҳамчун ризқу хӯрока барои мискинон бошад. закоти фитр бояд пеш аз намози ид дода шавад. агар закоти фитр пеш аз намози ид дода шавад, пас он закоти фитр ба шумор меравад. агар баъд аз он бошад, танҳо садақае аз садақот ба шумор меравад. тибқи ин ҳадис, закоти фитр барои ризқу рӯзии мардуми фақир ва ниҳоят мискине ки василае барои рӯзгорашон надоранд равона шудааст ва барои оне ки онҳо ҳадди ақал рӯзи идро ҷашн гирифта тавонанд. айнан ба ҳамин хотир, чуноне ки дар ҳадис омадааст, он бояд пеш аз фаро расидани намози ид пардохт карда шавад. агар сухан дар бораи закоти маъмулии солона равад, пас онро дар ҳар вақти сол додан мумкин аст. бо вуҷуди ин ҳолатҳое мешаванд замоне ки шумо метавонед тавассути ягон шиноси наздикатон маҳсулоти хӯрокаро бидиҳед, агар ки дар минтақаи шумо мардуми камбағале ки ба ғизо ниёз доранд набошанд. дар ин ҳолат шумо метавонед закотро тавассути шахси боэътимод ва ё созмон пардохт кунед. дар ин ҳолат пардохтро метавон пештар анҷом дод, аммо чизи асосие ки бояд ба назар гирифт ин аст, ки шахси боваринок ки аз шумо хӯрок ва ё пул барои хариди онҳо мегирад, онро пеш аз намози ид беҳтараш саҳар пеш аз рафтан ба гиранда, яъне ба фақиру мискин расонад ва ё бегоҳи пеш аз ид ё якчанд рӯз пештар. тибқи ҳадисе ки дар саҳиҳи Бухорӣ ҷилди 3 китоби аҳкоми ваколат ҳадиси 2311 омадааст, ки Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу мегӯяд: паёмбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам маро ҳамчун масъул барои ҷамъ намудани закоти фитр таъин карданд. ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки шахсони масъулро таъин кардан мумкин аст, ки баъдтар ба табақаҳои дахлдори аҳолӣ маҳсулот мерасонанд. дар китоби аҳодиси саҳеҳи ибни Ҳузайма ҳодисае оварда шудааст, ки яке аз ҳозирон пурсид: ибни Умар одатан дар кадом вақт закот медод? ба ӯ гуфтанд: вақте ки масъули ҷамъкунандаи закот пардохтҳоро ҷамъ мекард. пас ӯ пурсид: кай ӯ пардохтҳоро ҷамъ мекард? ба ӯ гуфтанд: чанд рӯз пеш аз рӯзи ид. ин аз он ба мо гувоҳӣ медиҳад, ки афроди масъулро таъин кардан мумкин аст, ки баъдтар он чиро ки ҷамъ оварда шудааст дар вақташ ба табақаҳои дахлдори аҳолӣ пеш аз намози ид аллакай дар шакли маҳсулоти хӯрока расонида мешавад ва на ғайри ин.